Дароед. Ассалом. Салом, хуш омадед. Ширкати сохтмонии Абртекстил? Бале, дуруст. Марҳамат, гап занед. Салом хоҳарҷон. Ассалом апаҷон. ба мо 600 метри мураббаъ ҷой холӣ лозим аст. хоб чӣ хизмат кунам? шумо тавсия дода метонед? ҳатман. роҳбари ширкат нестанд? не роҳбар сохтмондан. хуб мешуд ки роҳбари ширкат мебуданд. апаҷон то роҳбари ширкат омадана шумошонора дида барояд то он вақта меоям. майлаш. саломат бошад. мо ба рӯйпӯши бино аҳамияти ҷиддӣ додем. ин кор якчарӯзро дар бар гирифт. хабати рӯйпӯшро чунин бақувват кардем ки дар борону барф тобовар бошад. тамом, камтар дигар анамин фасадро коркар карда лозим. акай Умар, як коре кунем ки сохтмон хуб биёяд. ҳар як шаҳрванде ки аз сохтмони мо хона мехарам, пага мо сохтмоне ки супордем рафтем, наган ки ширкати Абртекстил ҳамин хел хонаҳои бесифат дода рафтанд. фаҳмо? бале фаҳмом. маҳсулот бо сифат боша, ҳар як коргара ҷиддӣ аҳамият битен, корошона нигоҳ кунен, чӣ коре мекунанд намекунанд, маоша ба вақту соаташ гирифтестиянд. ҳамин маоша ҳар як кадоми мо бояд ҳалол кунем. раис нигоҳ кунед, молҳое ки мо истифода мебарем молҳои ассалому алайкум. ваалайкум. ягон хизмат набуд мода? не раҳмат. борбардора метавонем рӯзҳои наздик гирем. баъд салому алайкум. салому алайкум. арматура барои арматура фурорен. ман ҳозир омада ҳисоб мекунам. фаҳмидӣ? майлаш хоб. оби хунук дар дастат ҳаво хунукай чӣ ба оби хунук мехӯрӣ? шефти газилай оби хунук нест. вақте ки ира мехӯрӣ кор ранги дигар мегирад. хуба. хуб. аяқиби коршо. хуб. хай бинен акай Умар. ман ҳисоб мекунам маҳсулотро ба шумо маълумот медиҳам. раиса сифати ҳамаи маҳсулоташон хуб аст. сифатшон беҳад хуб аст. аями сохтмон мегирем. рост мегӯед. мешавад. як дигар сохтмонҳоям тамошо кунем. агар наёфтем боз бармегардем. бисёр хуб. ассалом бародар. وعلیکم سلام. роҳбари ин ширкат шумо ҳастед? بله ما هستم. мехостам оиди фурӯши хонаҳо бо шумо ҳамсӯҳбат шавам. برای این سوالهای شما جواب گرفتم. در آفیس من کارمند دارم. با سوالهای شما جواب دادن من وقت ندارم. оё бо чунин тарзи муносибат хонаҳои онҳоро ягон касе мехарида бошад? шумо нороҳат набошед раиса. дар пеши худованд панҷа як хел нест. ба ҳамон ширкати сохтмонии Абртекстил меравем. аз рӯи муносибаташон сифати хонаҳояшон хеле хуб аст. бисёр ба ман маҳқул шуд. фардо меравем. масъалаи ғишт дида баромадем раис бо. хулас ҳамааш 100% аст, фақат масъалаи маблағӣ мондааст. масъалаи маблағиш проблем нест. шумо ҳаракат кунем ки бачаҳо корашон ахиб назананд. қабул. кори сохтмон ахиб назананд, паго ба сатҳои дура ҳал мекунем масъалаи маблағиша. хуб. марҳамат дароед. салом хоҳарҷон. ассалом апаҷон. раис омаданд? бале ҳаминҷа ба як дақиқа мунтазир шавед. раис назди шумо одам омад мумкинай? майлаш мумкинай. марҳамат дароед. ассалому алайкум. ассалому алайкум. салому алайкум. молҳое ки мо истифода ассалому алайкум. ки мебошад раис? ваалайкум. салому алайкум бародар.
салом خوب هستین خوش آمدین خوب هستین خوش آمدید خوش آمدید خوبین خوش آمدید گذارین مرحمت کنید مرحمت کنید маъзуна се та қаҳва тайёр ки меҳмоно да не лозим нест овора нашавед раҳмат ҳеҷ гап не бонуи зебо шумо ҳар рӯз дар утоқи мо нестин ҳеҷ гап не чӣ ташид омадин бахшиш дирӯз шуморо дар сохтмон дидам намедонистам ки шумо роҳбари ширкат ҳастед нисбати шумо каме беэҳтиромӣ кардам ҳеҷ гап не дар ҳаёт ҳар чӣ шиданаш мумкин е бонуи зебо медонед инсонҳои бузург мегӯянд ки зеби мард хоксор буданай аз ҳамин сабаб моро волидайн ҳамин хел тарбия кардиянд ки мо ҳамавақт инсони оддӣ бошем ва инсони хоксор бошем ба шумо чӣ лозим буд мо чӣ кӯмак карда метавонем шумода мо тайёрем ба ман 600 метри мураббаъ ҷои холӣ лозим буд агар имконияти пешниҳод кардан мешуд беҳад хуб мешуд ин масъала мушкил нест ин масъаларо дида мебароем ҳал мекунем акай умар дида барои чанд қадар метри мураббаъ лозимай барои хонуми зебо барои бародаро ҳаракат кунем ки меҳмоно хафа нараванд кӯшиш мекунем раис бубо қабул аст ҳатман иҷро мекунем раис бубо раҳмат хоб бахшиш пурсиданӣ будам шумо магар боз ягон мағозаи пойафзолбарорӣ доред ин қадар ин пойафзолҳоро хушрӯ карда мондед дар пешатон аҳамият додам бисёр ин пойафзолҳои кӯдакиро нигоҳ кардем мо ягон мағозаи пойафзолӣ надорем зеро ки и пойафзолҳое ки дар болои и столи мо мондагӣ аст ё сир дорад шумо мехоҳем ки сири амира фаҳмин хоб мо сири амира бар шумо мегӯем фақат шумо зиқ нашавед майлаш хоб ассалом очаҷон ассалом о дар ҳами бачае омади бачаҷон қандата зан баҳои чанд гирифтӣ тапан қандата зан биё рафтем хӯроката хӯр кор ба рафтан дар кор дер мешавад майлаш майли очаҷон очаҷони ман чандона себқанд тер кардем 40 дона бачаҷони ман вай қадарама читари мебарам бачаҷони ман мардакай 40 дона себқанд че барои мардак очаҷон хайма биёбрам ки дер мешавад майли бачаҷон рав эҳтиёт кун худата худованди карим пеши коратро кушояд барори коратро диҳад себқандҳоро зуд фурӯшию тез баргардӣ омин аллоҳу акбар майли хайр бачаҷон эҳтиёт кун худат майли хайр хуб рав себқанда ака себқанд мехарен себқанда биё себқанда апаҷон себқанд мехарен не намехарам хай биёя так харен апаҷон хай биен харен не намехарам илтимос апаҷон қавачаи хираӣ не намегирам хай биёян апаҷон як так бихарен биё чаҷон барои додаро махарен раҳмат чанд сумия себқанд 3 сомонӣ ман низ 3 сомонагӣ додара себқанда биё себқанда ина яъни местодум ку гумша гузарам охӣ ё одами калони беақл худоҷон бачааки мана худо нигаҳбон бошад майла бачаҷон ана иҷабо ҳозир
ана гарм шавад. ҳозир ёши гармак мебардорам мехӯрӣ. оши ба маза акаҷон. оши ба маза. раҳмат акаҷон. саломат бош. ака себқан мехарен. себқан нагирен ака. себқан ба маза 3 сом. биё ма гир. инаш роҳам гир. ма бақияш дар кор нест. раҳмат акаҷон. ра. брачкаи ҷигарӣ доли аката тайёр кардӣ? очан гуфтак дар хона нон чой қоқ надорем. нон чой қоқ биёр. пул ма ба оча намерасад. чикор дорум? доли ака ҳар рӯз даст маста. давай брачка. бачаки очаш омадӣ? очаҷон ях кадам. оҳ мемурам дар ҳамин бачаки хушрӯи очае. ту марди хонаи моҳи бачаҷон. бачакам ях кад очаҷон. пойафзоли бачам кандаe. ҳоли рӯзе мешавад ки ту бачаи бадавлат мешавӣ. мо аз ту умед дорем. хоҳараку додаракат аз ту умед доранд бачаҷон. бачаҷони ман гиря накун. ту мардӣ. ҳоло калон мешавӣ. рӯзе мешавад ки соҳиби давлат мешавӣ. баъд ана ин туфлиҳои дори ку бачаҷони ман. ҳеҷ гоҳ фаромӯш накун ки кӣ будию кӣ шудӣ. фаҳмо бачаҷони ман? оҳ мемурум дар ин бачаи хушрӯ. мо ҳам модар ҳастем. кӯшиш мекунем ки ба монанди шумо чунин фарзанд тарбият кунем. саломат бошед. обод бошед. анамин хел сир дорад пойафзолои мо. ҳар вақтае мо аз дари утоқ медароем ба ин пойафзоло нигоҳ мекунем. мо ҳаракат мекунем ки аз ёд набарорем ки мо кӣ будему кӣ шудем. хонуми зебо, хай чӣ хизмате кишид? ширкати мо дар хизмати шумо. мо ҳаракат мекунем ки шумо аз сохтмони мо ноумед нарен, хафа наравен. саломат бошед. сарбаландӣ гар бихоҳӣ бо ҳама якранг бош. қолин аз садрангии худ зери по уфтодааст.